ту имрӯз, ҷаҳоне дар ҷаҳон дорӣ ту имрӯз. Суруди ту ба кунҷи дил ниҳон нест, чу парвози уқобон бенишон нест. Дар ин айёми мулки нозанинам, туро дар субҳи хуршедӣ бубинам. Дар имрӯзи ту ман оянда ёбам, шавам ҳампову ҳамроҳат шитобам. Чу модар ту бузурги пойдорӣ, ки аввал дориву охир надорӣ. Андар ин даврон маҷӯ роҳат, ки кас осуда нест. Табъи шодиҷӯй аз ғам як нафас осуда нест. Дар замони нокасон осуда ҳам нокас бувад, нокасе натавон шудан гарчанд кас осуда нест. Ҳарчи дар дунё вуҷуде дорад, ар худ зарра аст, аз хилофи зидди худ ӯ низ бас осуда нест. Гарчи хокаш дар канори хештан гирад чу об, зоташ эмин бувад аз бод хас осуда нест. Андар ин даврон ки халқи поймоли меҳнат аст, ҳар касе дорад ба неъмат дастрас осуда нест. Одамони талхаш аз золимони тушрӯ, ҳамчу ширинӣ зи иброми магас осуда нест. Аз барои он ки мардум андарӯ шар мекунанд, шаб зи бими рӯз чун дузд аз асас осуда нест. Мурғ ки ӯро ҷой андар боғ бошад чун дарахт, гар бигирию бидорӣ дар қафас осуда нест. Аз пайи таҳсини осоиш мабар бисёр ранҷ, ҳар касе дорад ба осоиш ҳавас осуда нест. Дил меравад зи дастам соҳибдилон худоро, дардо ки рози пинҳон хоҳад шуд ошкоро. Киштӣ нишастагонем эй боди шурта бархез, бошад ки боз бинем дидори ошноро. Даҳ рӯза меҳри гардун афсона асту афсун, некӣ ба ҷои ёрон фурсат шумор ёро. Эй соҳиби каромат шукронаи саломат, рӯзе тафаккуте кун дарвеши бенаворо. Осоиши ду гетӣ тафсири ин ду ҳарф аст, бо дӯстон мурувват, бо душманон мадоро. Ҳангоми тангдастӣ дар айш гӯшу мастӣ, кин кимиёи ҳастӣ қорун кунад гадоро. Хубони порсигӯ бахшандагони умранд, соҳиби деҳ башорат риндони порсоро. Ҳофиз ба худ напӯшид ин хилқаи маёлуд, эй шайхи покдоман маъзур дор моро. Миллати тоҷикро аслан забонаш зинда дошт, чунки ӯ ҳам ин забонро ҳамчу ҷонаш зинда дошт. Ҷавшанаш буд ин забону меҳанаш буд ин забон, ин забонро чун тавоне дар равонаш зинда дошт. Ин забоне ки чу шири модарон покиза аст, пок рӯю пок ҷисму пок ҷонаш зинда дошт. То мардуми биҳишташ хондаанд, халқ онро чун каломи ҳақ ба ҷонаш зинда дошт. Ҳамчунин дар ҳолаи оинаву оини нек, пок ҳамчун чашмаи оби равонаш зинда дошт. Ҳуҷҷати пирӯзии мо ҳуҷҷати бунёди мост, ин забоне ки ҷаҳонро дар ҷаҳонаш зинда дошт. Шукри миллат, шукри ваҳдат, шукри истиқлоли тоҷик, шукри бахту ҳам саодат, шукри ин иқболи тоҷик. Ҳамнаво шуд Рашту Хатлон, бо Ҳисору ҳам Зарафшон, Суғд ҳам рози Бадахшон, ҳам Душанбеи гулафшон. Шукри миллат, шукри ваҳдат, шукри истиқлоли тоҷик, шукри бахту ҳам саодат, шукри ин иқболи тоҷик. Бо паёми хуш ҳидоят роҳи мо гашта дурахшон, сулҳу ваҳдат партарафшон дар диёри Тоҷикистон. Шукри миллат, шукри ваҳдат, Шукри истиқлоли тоҷик, шукри бахту ҳам саодат, шукри ин иқболи тоҷик. Халқи тоҷик ҳам наво шуд, ҳам дилу ваҳдат саро шуд, ботини ӯ пурзиё шуд, зиндагонӣ пурсафо шуд. Шукри миллат, шукри ваҳдат, шукри истиқлоли тоҷик, шукри бахту ҳам саодат, шукри ин иқболи тоҷик.